салом дӯстони азиз, мо мехоҳем имрӯз бо шумо ҳамин хел як печени мулоимак бо начинкааш тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин печен ба мо лозим аст орд, маска, чормағз, шакар, 2 дона тухм ва 1 дона себу бо разрехетел. Дар аввал мо разрехетелро бо орд якҷоя мекунем, пас он 2 тухмро ҳамроҳ мекунем, шакарро низ ҳамроҳ мекунем, камтаракашро мемонем барои начинка. Дар ин ҷо истифода кардем 100 грамм шакарро ин хел камакакашро мегузорем, чини 1 қошиқчаашро ва боқимондаашро ин хел ардараш мекунем бо тухм дар даруни орд. Пас он маскаро меандозем ва якҷоя мекунем ҳамаашро. нағзакак якҷоя мекунем. вақте ҳамаашон ҳамин хел якҷоя шуд, 1 пиёлаи майда об меандозему хамирро тайёр мекунем. раҳмат дӯстони азиз, ки бо мо ҳастед, моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои хуб менависед. раҳмат барои дастгириҳоятон, барои суханҳои хубатон. ҳамин хел мегирем хамирро, ками дигар мехелем. пас он ҳамин хел ба золачаҳои майда тақсим мекунем. аз ҳамин қадар маҳсулот 20 та ҳамин хел золача баромад. хеле печени мулоим бо мазза. мехоҳед бо дилхоҳ начинка тайёр кунед. ҳамин хел зуворҳоро гирифтем, дар морозилник ба муддати 10 дақиқа мегузорем. дар ин ҷо чормағзҳоро бошад, аз турбтарошак, аз дамнунаҳои майдааш мегузаронем. себро бошад пӯст мекунем. себро низ аз дамнунаи майдааш мегузаронем. ҳамин хел себ ва чормағз ва каме шакаре ки гузошта будем барои начинкаш. ҳамин хел себро низ гузарондем. ин камакак мондаи шакарро мерезем. азбас себ ширин аст, худаш хеле ширин. камакак шакар меандозем ва омехта месозем ҳамаашро. ҳамин хел тайёр шуд начинкаҳои мо. 10 минутам гузашт. мегирем зуволаҳоро тунук мекунем. метавонед бо даст тунук кунед, метавонед бо чӯб тунук кунед. ҳамин хел тунук мекунем. аз мобайнаш ҳамин хел мебурем ва каме аз ҳамон чормағзу себи тайёр кардаамон меандозем ва бо ҳамин шакл мепечонем. ҳамин хел мепечонем. ба тораш камтарак кунҷуд молидем. ҳамин хел дар тафтон ба муддати 15-20 дақиқа мегузорем. тайёр мешавад. ҳамин хел тайёр шуд. хеле мулоим бо мазза аст. хайр дӯстони азиз, то видеои оянда дар паноҳи худо бошед.